ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 31 марти соли 2023 аст ва ман имрӯз дарахтҳои ҳалваямро кор кард мекунам. ба ман ҳам айни замон дору муқобили ҳашаротҳо, муқобили шакарак, муқобили ҳар гуна тортанаку кана дар кор ва дору муқобили ҷинҷак задан, муқобили дигар касалиҳо дар кор ки алалхусус дорӯи дар кор ки дохилаш даҳани фаранг дошта бошад. Ман аз ҳамон кӯчаи Чехов харидорӣ намудам, назди мағозаҳои назди Зелёни бозор, бозори сабз ки нест карда шуд, шикастанша, дорӯи Купровет Блю 50% харидорӣ намудам ки нависондагӣ аст ки эффективни материалаш, эффективни материалаш хлорокиси меди 50%. ҳамин медаш ин даҳани фаранг аст. даҳани фаранг буданаш маълум аст. Мана сабз аст. Дидед? даҳани фаранг дидед? ин дар об ҳал мешавад ва мехонем чӣ нависондагӣ. Купровет Блю 50% является фунгицидом, который предотвращает и контролирует, яъне ки пешгирӣ мекунад ва контрол мекунад касалиҳои фитофор, як чанд намуд касалӣ, ман инҷа перевод накунам, касалиҳои ин бисёр дорӯи хуб аст, чунки ҳамин ки мед дошта бошад, яъне ки даҳани фаранг дошта бошад, ин дорӯи хуб аст. аз муқобили он помидор касал мешавад ку, помидорро зада мешавад, бодринг, пиёз, тарбуз, харбуза, картошка, капуста ва дигар дарахтҳои мевадиҳандаро гуфтааст. дар ҳамҷо 30 грамм купровидро дар 10 литр об аралаш мекунем. мо ки 20 литра зарф дорем, дар инҷо мо 60 грамм мегирем. гуфтагӣ ки ҳамина ҳар як 8-14 рӯзда як маротиба задан дар кор. 10 рӯз пеш аз истеъмоли ҳамон помидор, бодринг мичи 10 рӯз пеш задан дар кор нест, чунки 10 рӯз ин ҳарчанд ки бошад дору аст, 10 рӯз пеш назанед, баъд истеъмол кунед, мешавад, нағз мешавад. бо дигар дорувориҳои зидди ҳашаротӣ ҳам кор мекунад. ана ин хел помидор расмаш, барг расмаш, себи пусида истода, бодринг, пиёз, ана ва поён ба пиёз будааст. ана ин хел истифода мебарем. ҳозир ман ҳаминро мегирам бо қошуқ шуданша. ина бо қошуқ ман мегирам. ҳамин қошуқ тахминан болои сатил. ҳамин қошуқ агар тахминан 20 грамм барад, ин сабук аст. 3 қошуқ дар ҳамин об меандозем. ҳамин халта худаш барои 100 литр об аст. бисёри ати дигар мегирем. бас акнун мо инро омӯхта мекунем. ман омӯхта мекунам. ин бурда шуда бӣ, тез тоза шуда бӣ. қошуқа ки инро мо омӯхта мекунем. ин барои 20 грамм, барои 20 литр об аст. мана мо омехта кардем ин доруро, Купровет Блюро, ва баъд дору зидди ҳашарот моспилан илова мекунем. мана моспиланро ин пачка барои 2 маротиба буд. як маротибашро дафъаи гузашта истифода бурдем, як маротибашро ҳозир истифода мебарем ва инро низ омехта мекунем.
анамо муспиланро низ омехта кардем. Муспиланро низ омехта намудем. Акнун дар зарф мерезем. дар зарфи дорӯзанӣ ҳамро мерезем. Зарфи мо об дошт, аз дафъаи гузашта об мондагӣ буд, дорувори мондагӣ буд, мо ҳамро напартофтем. анамо дар ин ҷо обро рехтем. ҳозир ба дорӯзанӣ шурӯъ мекунем. анамо коркардро аз анор сар мекунем. анори мо ҳашарот задагӣ ҳаст. ҳам барои ҳашарот, ҳам барои касал анорро коркард мекунем. ананхел танашро ба пуррагӣ мешӯем. ҳамаша зан ки танаш шакарак задагӣ майлаш. ҳамаша то болоша ҳамашро. баъд аз ин ҳоли мо шафтолуда мезанем. шафтолуда мерем. мана мо анорро ба пуррагӣ дору задем, шустем. бинед, ҳамашро тар кардем. чанги об дажичаки судааст шуд. акун мерем шафтолуда. ана ҳамдиёрони азиз, мо назди шафтолу омадем. мо шафтолуро дору мезанем ба муқобили касали баргаш ҷинҷак мешудагӣ. мана бинед, дидед ин баргро ҷинҷак задагӣ. ҳамин ҳозир ман задам, бояд пешгирӣ кунам, намоҳам ки ҳамин барги ҳамин касал шавад. зан шафтолу. мана ҳамин хел шафтолуро низ мо мешӯем. баргу танаашро ёдовар мешем ки купровит блю буд, моспилан буд. яъне ки дорои даҳани фаранг дошт. мис. мана ҳамин хел мешӯем. ана ҳамдиёрони азиз, мо шафтолуро зада тамом кардем доруро. акнун мегузорем ба ангур. ангур азан. аз дуртар. дуртар истода. ҳам чангаш расаша. як гузар, ҳами зану гузар, бисёр наисто. ана тамом бисёр наисто. ана мо ангурро ҳам дору задем. ҳозир бо мерем зардолуро мезанем, себро мезанем, хуласи гап ҳамаи дарахтҳоро мезанем. савол натиед, занем мешавад, себо занем мешавад, ҳамаи дарахтҳоро мешавад. доруи ки ҳамин доруи дохилаш мис дорад, инҷа ҳам зане бача. мис дорад, ба ҳама дарахтҳо даво аст. ҳамҷонони азиз, анаку бо мо зардолуро мезанем. зардолу гуфтам ку якум сол аст баста аст. агар мо зардолуро назанем, танаи зардолу доғдор мебиёяд, танаи мева доғдор мебиёяд, холдор мебиёяд. барои ҳамин мо бояд ҳатман обработка кунем. даруни ошқати, дохили ошқати майлаш. мана ҳамдиёрони азиз, ин буд навор оиди дору задани дарахтҳо. дар паноҳи худо бошед ва обрӯҳи ангурбобоғ бошед.